бо ба қайдгирии ҳодисаҳои нухши роҳу нақлиёти бозрасии давлатии автомобилӣ ба тамоми иштирокчиёни ҳаракати роҳ эҳтиёткориро тавсия медиҳад. ҳафтаи гузашта дар роҳҳои нақлиётгарди ҳудуди вилоят садамаҳо бо оқибати марг ба қайд гирифта шудааст. таваҷҷӯҳ намоед ба тафсилоти ду ҳодисаи роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг дар ҳудуди ноҳияи Спитамен ва Бобоҷон Ғафуров. Суръатафзоиро кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ яке аз дағалтарин қоидавайронкунӣ мегӯянд, ки беасос нест. Зеро аз нисф зиёди ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг маҳз дар натиҷаи ҳамин гуна қоидавайронкунӣ рух медиҳад. Санаи 8 ноябр ронандаи автомашини тамғаи Toyota RAV4 соҳиб Адҳамови 36-сола истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент ҳангоми идораи нақлиёт дар километри 265 шоҳроҳи Душанбеи Хуҷандчаноқ ҳудуди деҳаи Тағояки ноҳияи Спитамен аз самти шаҳри Истаравшан ба самти шаҳри Хуҷанд ҳаракат намуда, аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муқаррар кардашуда аз ӯҳдаи идораи автомашина набаромада ба канори чапи роҳ баромада ба дохили соҳи обгузар сарозер ва чапа мешавад. Аз бардошти ҷароҳатҳои вазнин ронанда дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид. Ба ҳамин монанд ронандаи сабукрави Мерседес-Бенз Ҳакимов Шарифҷони 34-сола истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров санаи 14 ноябр тахминан соати 23:45 ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Нозирови ҷамоати деҳоти Хистеварз ба самти муқобил баромада ба дарахт бархӯрдааст. Аз шиддати бархӯрд ва бардошти ҷароҳатҳои гуногуни ба ҳаёту саломати хатарнок худи ронанда ва мусофири ӯ марди 32-сола дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. тафтишот сарчашмаи ин садамаҳои маргборро аз беаҳамиятии ронандагон ва риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ медонад, ки риояи талаботи қоидаи мазкур барои ҳама ҳатмӣ мебошад.